дар комиссияи байниҳукуматӣ иқтисодиву тиҷоратӣ амал менамояд ва ин комиссияи муштаракан ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон идораву муассисаҳо ва созмонҳои дигаре ҳастанд, ки ҳамкориҳоро вусъат мебахшанд ва комиссияи муштараки ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ низ дар ҷаласаҳои комиссияи муштараки ҳамкориҳои тиҷоратӣ ва дар ин замина вобаста ба қарордоду баландбардоштани яъне муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва сармоягузориро ҳамеша мадди назар мегиранд ва бояд гуфт, ки яке аз самтҳои муҳими ҳамкориҳои Тоҷикистону ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон дар бахши энергетика ба шумор меравад, ки вобаста ба ин дар сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда-2 яъне мушоҳида мегардад ва ки он дар соли 1995 яъне дар шаҳри Душанбе қарордоди мазкур ба имзо расонида шуда буд. Ва ҳамзамон дар соҳаи нақлиёту роҳсозӣ низ ҳамкориҳои ин ду кишвар басо муҳим арзёбӣ мегардад ва аз ҷумла дар бунёди нақби Истиқлол, лоиҳакашии нақби Хатлон ва инчунин сохтмони роҳи автомобилгарди Шоҳон Зиғар низ бар аввол мушоҳида мегардад. Ва бояд зикр дошт, ки ҷонибҳо дар таъмини молу маҳсулот ва инчунин молу маҳсулот ва дигар гардиши савдои хориҷӣ низ саҳми арзанда доранд ва саҳми ҳиссаи ҷумҳурии Исломии Эрон дар гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон 4.3% ташкил медиҳад ва бояд зикр дошт, ки дар асоси маълумотҳои оморӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон асосан маҳсулотҳои кишоварзӣ, маҳсулотҳои саноатӣ, меваҳои тару тоза аз ҷумла нахи пахта, маҳсулоти аз онҳо меваҳои тару тоза, дегҳо ва дигар маҳсулотҳо низ содир мегарданд.